аз зироатҳои кишнамудаи деҳқонон ки дар зери ҳарир парвариш ёфтаанд имрӯзҳо маҳсулоти пухтарасида пешкаши аҳолӣ гардонида мешавад. Дар ноҳияи дӯстии вилояти Халтон якчанд сол аст ки деҳқонон аз ин усул истифода бурда якчанд номгӯи сабзавоту полезиҳоро дар зери ҳарир киш карда қариб як моҳ пештар аз вақти муқаррарӣ ҳосилиро ҷамъоварӣ менамоянд. мо дар ҳудуди ҷамоати деҳқот деҳқонобод 2024 гектар замини корам дорем. Аз ҳамин нақшаи дурнамои кишти картошкаи мо 52 гектар буд. 52 гектар карчкара аз ҳамун 15 гектар подпленка барвақтӣ буд ки ина ҳозир мана чиндана оғоз кардем. Кишти картошка подпленка мана барвақт харида мисол таъминоти озиқовариро барвақт таъмин кардан. Бодринг тайёр бурдеста айнухояи дӯстӣ карам бо ҳозир подпленка помидор бурдеста полизода қариб 10 рӯзда ҳандалак тайёр мешавад. Баъди як 15 рӯз 20 рӯз пас тарбуз тайёр мешавад. қариб овардагам. дар ҷамоати деҳоти деҳқонобод бо ин усул ҳамасола кишти зироат васеъ гардонида мешавад. ҳамин аст ки аз кишти полезиҳо аллакай ҳандала низ тағйири ранг намуда рӯзҳои наздик пешниҳоди бозорҳо мегардад. аввалин шуда дар ҷамоати деҳоти деҳқонобод аллакай кишти картошка ҷамъоварӣ шудааст. хеле ки мебинед ай полезиҳо ҳандала пухта расиде. дар саҳрои хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳамчунин бодринг низ чанд муддат боз ба бозорҳои минтақа бароварда шуда пешкаши аҳолӣ гардонида мешавад ки аз ин ҷиҳат ҳам деҳқонон фоидаи хисоб ба даст меоранд. тавре ки мушоҳида гардид дар боқимондаи заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ ғалазор аз ҷумла гандуми пешпазак омодаи дарав мешавад. ғалладонагӣ аллакай заҳр шуда истодааст. дар муддати кӯтоҳ 10 рӯз 15 рӯза ғалладонагиро сар дарав шуд. полизиҳоро ҳандала заҳр шуда аллакай ва рӯзои наздик содирот мекунад. дар ҷамоати деҳоти деҳқонобод дурнамо қадри 300 гектар ғалладонагиҳо мавҷуд аст. ҳамин тариқ дар ҳама саҳроҳои хоҷагиҳо деҳқонон машғули кор буда маҳсулоти боранҷ парвардаи хешро ҷамъоварӣ намуда бо ин васила ҳам дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳм мегиранд, аз ҷониби дигар рӯзгорашонро сомон мебахшанд.